наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи миллати тоҷик аст ки дар асоси ғояҳои башардӯстона созандагию ободкорӣ инсондӯстӣ некию накӯкорӣ ва шукргузорӣ аз неъматҳои табиат таҷлил карда мешавад. бо риояи ин оину суннатҳои неки аҷдодӣ ҷашни байналмилалии наврӯзро дар ноҳияи ховалинг низ сокинон ба таври пуршукӯҳ истиқбол гирифтанд. дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ барои таҳкими ҳисси ифтихори миллию хештаншиносӣ эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ инъикоси оинҳои ин ҷашни бостонӣ ва муаррифии дастовардҳои соҳаҳои хоҷагии халқ гӯшаи намоишгоҳ ташкил карда шуд ки дар он аҳли заҳмат ва ҳунармандони ҷамоатҳои деҳот кормандони ташкилоту муассиса ҷавондухтарону бонувон намунаи ҳунару маҳорат ва маҳсули меҳнати худро ба намоиш гузоштанд. наврӯз инъикоскунандаи таърих ва расму оинҳои миллӣ аст ки он то имрӯз арзишҳои волои фарҳангии моро дар худ ҳифз намудааст. дар намоишгоҳи мазкур тарзи оростани хони наврӯзӣ, омода кардани таомҳои миллӣ, маҳсулоти нонию қаннодӣ ва дигар оинҳое ки хоси ин ҷашни аҷдодӣ аст ба намоиш гузошта шуд. дар ин тадбир ҷавонону варзишгарон низ барои тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҳунару маҳорат ва дастоварди худро ба намоиш гузоштанд. наврӯз яке аз оинҳои бостонии миллати тамаддунофар ва соҳибмаърифати тоҷик аст ки аз фарорасии соли нави хуршедӣ мужда медиҳад. айни ҳол дар ноҳияи зебоманзари ховалингамон ҷашни наврӯзи миллиро бо тантана мо ҷашн гирифта истодаем. худи вожаи калимаи наврӯз аз ду вожа иборат аст: нав ва рӯз, ки бо эҳё шудани як рӯзи нав тамоми сокинони диёрамон метавонанд ки ба кишту кори баҳорӣ шурӯъ намоянд. беҳуда нагуфтаанд ки як рӯзи баҳор пур кунад анбор. ба ҳамин хотир мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ховалинг тасмим гирифтааст ки ин рӯзи фархондаро бо кулли сокинони ноҳия сарҷам дар маркази ноҳияамон таҷлил намоем. дар идомаи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи ховалинг масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва меҳмонон ба сухан баромада ҳозиринро ба муносибати наврӯзи фархондапай таҳният гуфта, аз таърихи пайдоиши наврӯз ва аз саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаҳонӣ гардонидани ин ҷашни аҷдодӣ ёдрас шуданд. дарҷ гардид ки наврӯз воқеан аз муборактарин ҷашнҳои миллии мо тоҷикон ва дигар мардумони ҳавзаи наврӯз ба ҳисоб рафта, аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои олии башардӯстонаи хеш дӯстиву рафоқат, ҳамкориву ҳамбастагӣ, созандагиву ободкорӣ, инсондӯстиву хайрхоҳӣ ва шукргузорӣ аз зебоиву неъматҳои фаровони табиат мардумро гирди ҳам меорад. наврӯз ҷашне созандаву сулҳофар, муттаҳидкунандаи инсонҳо, таблиғгари дӯстиву рафоқат, баробарӣ, адолат ва ахлоқи ҳамидаи инсонӣ. дар идомаи ин ҷашни бошукӯҳ дар ноҳияи ховалинг барномаи мукаммали ҳунармандони бахши фарҳанг ва сарояндагони маҳбуби ҷумҳурӣ суруду таронаҳои омоданамудаи хешро ки пурра дар мавзӯи баҳору наврӯз бахшида шуда буданд пешниҳоди иштирокдорон гардонида шуд.